салом дӯстони азиз, хабари имрӯз дар канали журналисти Игор Лазорин наворе баромад, ки дар он варзишгари тоҷик Муин Ғафуров дар саволи бо кӣ дар UFC ҷангиданаш дар вазни 61 килограмм бо кӣ ҷангидан мехоҳад ҷавоб додааст. биёед суханҳои худи Муинро гӯш мекунем. якумин мехоҳам ки ғолиб шавам ва ба UFC бароям. мехоҳам ки якумин рақиби ман дар UFC Коди Гарбен бошад ва дуюмин рақиби ман Пётр Ян, чемпиони пешинаи UFC. яъне чӣ хеле ки фаҳмидем? Муин мегӯяд ки агар бо ташкилоти UFC шартнома бандам, ӯ кӯшиш мекунад ки зидди чемпиони UFC дар вазни 61 килограмм Коди Гарбен қувваозмоӣ кунад ва дуюм рақибе ки ба варзишгари тоҷик шавқовар аст, ин боз як чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 килограмм Пётр Ян аст. хотиррасон мекунем ки дар айни замон Муин шартнома бо ташкилоти Dana White Contender Series дорад ва бояд қайд кард ки ин ташкилоти худи президенти UFC мебошад ва ғолибони ин ташкилот ба UFC шартнома мебанданд. барои ҳамин мо умедвор шавем ки Муин муҳорибаҳои дурахшон нишон диҳад ва баъд бо ташкилоти UFC шартнома бандад. ногуфта намонад ки Муин аввалин муҳорибаи худро дар ин ташкилот аллакай моҳи сентябр зидди чарх Анхелигер хоҳад гузаронд. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои имрӯза. дар навор лайк монда ва обуна шуданро фаромӯш накунед. боқӣ то видеои оянда.